салом алейкум дӯстон, имрӯз дар навори мо хӯриши италиянӣ мебошад, болонезе ва спагетти. Кӯшиш мекунем ки бениҳоят бомаза омода кунем. Хоб рафтем. Хоб равған илова мекунем. Ана ҳамин қадар равған кифоя. Баъд аз гарм шудани равған ана ҳамин маҳсулотҳоро илова мекунем. Баъд аз иловаи маҳсулотҳо 5 дақиқа бирён мекунем. Баъдан фарша илова мекунем. Ана ҳамин приправаҳоро дар фарш аз гӯшти гов мечӯшем. Баъдан илова мекунем аз болои маҳсулотҳо. Баъд аз 5 дақиқа фарша илова мекунем, 10 дақиқаga бирён мекунем. Баъд аз 10 дақиқа дӯстон, ҳозир ана ҳамин гуна соусро илова мекунем. Хоб баъд аз иловаи соус каме намак мечӯшем ва базилик илова мекунем. Баъдан алова пас карда болоша махкам мекунем. 40 дақиқа бирён шидан гирад. Ба шумо маъқул боша агар як камтарак обам илова кунем мешавад. Баъд аз 30 дақиқа ҳозир спагеттиро илова мекунем дар об ҷӯшидан гира то тайёр шидан шавад. Баъд аз иловаи спагетти каме намак илова мекунем. Хоб баъд аз 10 дақиқа спагетти тайёр шудагиай. Болонезе низ тайёр шудагиай. Метавонем ки бигирем аз плита. Буш бениҳоят бомаза. Хайр ҳозир мебинем. хоб дӯстон, хӯроки италиянӣ мо омода гашт. Бисанҷед, такрор кунед, истеъмол кардан гирем. Ҳаминро мехостам нишонтон диҳам. Дар паноҳи худо сарбаланд хонобод бошед. Хайр. Nice.